ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар навори имрӯза барои шумоён 8 сар гӯсалаҳои фурӯшие пешниҳод кардоастем. Видео обязательно якта лайк мотон, канал ба обязательно подписаться кардамотон. И видеороликомо то охирша тамошо кунтон. 8 сар гӯсала пешниҳод мекунем, кадомаш маъқул шавад дигар имена ҳамонаша харидор намотон. Буқачаҳо ва ғуноҷинчаҳо мешавад дӯстони азиз. Якум молимо ғуноҷини Карпат ало дӯстони азиз, барои ояндаш харидоро боштагар марҳамат дӯстони азиз, мол мекунам гуфтаги одам боштагар имена барои шумоён. Хойтон суқм ба пойтонам мешавад. Агар мол кунтон бо беҳтарин мол мешавад дӯстони азиз. Синни солаш 7 моҳа, хӯрдан саломатиш зур ягон худ камбудиш нест. Масъалаи нарху навош 8800 сомонӣ боз камотун муомила дорад. Инчунин масъалаи дастафкаш территорияи Хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад дӯстони азиз. номерои 2 ва номерои 3 буқачаҳо дӯстони азиз, 2 сар буқачаҳои аргинал, буқачаҳои 4 пиёстурӣ. хӯрдан саломатшон зур ягон хел камбудишон нест инҳоям. Мана касоне ки барои саҳро буда мепатон, гӯсалаҳои фасон нест мегуфтага одамоҳо пешниҳод кардаостем. дута гӯсалаҳои 4 пиёстурӣ, ҳардушан буқача мебошад. синни солашон бошад 1 хел 4 моҳа гӯсалаҳо. хӯрдан саломатиш ба гаранти ҳай, мана рафта дида харидор намоятона мешавад. Адресҳо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров. Агар телефонашон нагирад, дар YouTube номерои худамам ҳаст. Агар набардорад занг занатон, если чо. Хойтон мана WhatsApp дорад, прямой занг зада харидор кунтона мешавад дӯстони азиз. Масъалаи нарху навош 14800 сомонӣ боз каматун муомила дорад. Мана харидоро боштагар тез занг зада буқачаҳоро харидор намоятон. Мана аксия кардаостем. Имрӯз барои шумо ҳама моло аксия бо нархи аксия мондаостем. дута буқачаи 4 пиёстурӣ 14800 сомонӣ каматун муомила дорад. подписчикони азиз, мана агар номери 2 ва номери 3 маъқул боштагар дастафкаш ки 14800 сомон дастафка мекунам гуфтем соҳиби мол. ана акнун мегузарем номери 4 ва номери 5, номери 6 дӯстоне 3 сар гӯсалаҳои буқача дӯстоне гӯсалаҳои аргинал. дар ин ҷо дӯстони азиз синни солашон аз 2 моҳаи 10 рӯза саркардагӣ то 3 моҳа камака гузаштагӣ буқачаҳо. хӯрдан саломатшон зур ягон хел камбудишон нест гӯсалаҳо. ва дӯстони азиз, мана касоне ки харидори аниқ боштонагар рафта дида харидор намоятона мешавад дӯстони азиз. се таш якҷоя фурӯхта мешавад. Мана гуфтам 70 рӯза то 3 моҳа гузаштагӣ каматун буқачаҳо дӯстони азиз. рафта дида хӯрдан саломатша дида харидор намоятона мешавад. масъалаи нарху навош 3 сар гӯсала бо нархи 19900 сомонӣ боз каматун муомила дорад дӯстони азиз. мана хоҳитон рафта дида харидор кунтона мешавад. майнаш дӯстони азиз мумкин қариб 4 моҳаям бошад. мани шохдор варианташ дӯстони азиз. ҳафтум ҳаштум молимо 1 сар буқача ва 1 сар дигар ғуноҷинча фурӯхта мешавад. ино 2.5-3 моҳа гӯсалаҳо. мана хӯрданаша дидостон, хӯрдан саломатшон зур ягон хел камбудишон нест. мана ҷои гӯсмам гифта патоитон мана беҳтарин моло мешавад. ҳардушан пародаҳои карпатча. масъалаи нарху навош бениҳоят арзон аст дӯстони азиз. нарху навош ҳардуш якҷоягӣ 9500 сомонӣ боз каматун муомила дорад. агар шумо ай территорияи Хуҷанд боштонагар дастафкаша ройгон ташкил карда метавонад соҳиби мол. аз дасти чап буқача, аз дасти рост ғуноҷинча дӯстони азиз. рафта дида харидор намоятона мешавад. зиндаву сарбаланд бошон, аз канали мо дур нашавитон. дар хизмати шумо ҳама вақт мо. лайкҳоямонтон.